салому алайкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ ва як мошин мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед, дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесумай. Инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва яъни Гарадок. Духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 157 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 155 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Навбаҳор. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 161 700 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, Зарнисор. якхонага квартира дар 7 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона перегородка, шкатур, монтаж электрикӣ, дару тиреза часпондагӣ мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хонара кредитам медиҳанд. инак замини дари ҳавлигии фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар сентри колхози Мирзо Турсунзода. 13 сотиқ замин. нархаш бо маслиҳат мебошад. об ягон камбудӣ нест. качалка мезани, оби ширина менӯшӣ. аз ду тарафи замин об меравад. замин дар ҷои беҳтарин ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш садай. свет дар наздиш ҳастак. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби замин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак мошини фурӯшӣ Opel хетчбек қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипрайзем қарор дорад. соли бароишаш 1997. мотор 1.6, коробка механик. сӯзишвориш бошад газ, бензин. ходовой нава 1 сола ҳуҷҷат дорад. срочна фурӯхта мешавад. бо нархи арзон 26 000 сомонӣ бо савдо мешавад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. харидори аниқ бошад. рақамошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби мошин маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. инак квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар назди дарвозаи колхози Россия. духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат мебошад. об свет доимӣ ҳастак. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. фурӯхта мешавад бо нархи
390,000 сомонӣ бо савдо мешавад. ремонти хуб дорад. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. доми 5 этажа мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар сентри шаҳри қурғонтепа, дар назди автодром, сари роҳ да чорхонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 90 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад. бо нархи $26,000 бо савдо мешавад. об сви доимӣ ҳастак. аз ду тараф балкон дорад ва боз алоҳида подвал дорад. хона ремонти фасон дорад. фақат даромада зиндагӣ мекунед. дар назди хона масҷид, мактаб мебошад. харидори аниқ бошад. рақамош дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед.